Салому алейкум, бародаро. Умедворам хуб ҳастед иншааллоҳ. Аллоҳ ҳифзтон кунад. Чӣ ҳол доред? Ҳама каса, ҳама тарафа хубед? Хеле шуд фаъол нестем. Узри зиёд. Иншааллоҳ ки кӯшиш мекунем фаъолията хуб кунем. Чун дар зиндагӣ хеле мушкил аст вақте ки фарзанд калон мешавад. Тарбияи фарзанд ба ҳамин хотир фаъолията камтар кардагим. ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. хуб ҳастем бародаро? Ҳама каса хубем иншааллоҳ. як масъала хостум суҳбат кунам. Гуфтам як камтарак одам зиёдтар шавад ва имкон бошад падилиса кунем видеора. Як масъалае аст ки дар мардуми мо бисёр дида мешавад ҳозир дани момент ва бисёри хоҳару апаҳо муроҷиат кардастанд дар ҳамин боб, дар ҳамин мавзӯе ки субҳаналлоҳ як бигем барои хоҳарои мо, барои апаву модарои мо як доғ шидагӣ аст. Мардҳои мо, яъне мардуми тоҷик, бародарои тоҷик, мардҳои тоҷики мо баъзешон аз Тоҷикистон бовар кунед зан мебиёранд. Русия, яъне дар Тоҷикистон чанд сол зиндагӣ мекунанд. Аз ӯ хоҳар ё апа фарзанд ба дунё меёранд. баъди якчанд лаҳза, баъди 5 солай, 10 солай ҳамон оилара ба Русия мебаранд. Дар Русия мақсад зиндагӣ мекунанд. як солай, 2 солай, ним солай. Пас ё талоқш метиҳад, ё ҷавобш метиҳад, ё ки суруш мекунад. Дар ҳамин масъала дар Тоҷикистон, яъне намедонам аз чӣ сабаб боша, аз Тоҷикистон овардау дар Русия талоқ метиҳанд. Як сол зиндагӣ мекуна, зиндагӣ ё зуруш мебиёяи бародара, ё ки намедонам чӣ масъала қатъи чӣ мекуна ки камтарак мушкилӣ болои сараш омад, зуд дар пешонии зан 2 талоқ ё 3 талоқа мезана, ҷавобш мета мерава. Ва дар ман ҳамин хел тақрибан 1 моҳ мешавад, 1 моҳ зиёдтар аст ки хоҳарон муроҷиат мекунанд. Пешам буд, як тӯли 5 сол мешавад ман дар ҳамин соҳаи ютубам. хоҳаро зиёд муроҷиат мекунанд дар ҳамин масъала. Ман намедонам баъзе мардҳои тоҷик, намедонам наташа дилшон намебарад ё ки ягон зани руса мебинанд сиро аз тоҷики мора, мақсад хоҳарои мора талоқ мекунанд. Он рӯз як хоҳар муроҷиат кардак, субҳаналлоҳ, як хоҳаре ки аз ӯ мард, аз ӯ шавҳараш 4 фарзанд дорад. Аз пушти як зани рус, як зане ки қатиш кор мекарда, дар як ҷо кор мекарданд, дар ҳамон ошиқ мешавад. Аз пушти ҳамун зан и хоҳара талоқ мекунад, аз хонааш соати 2 шаб сур мекунад. Бинед ки як аламовар аст ки бо як зан 8 сол, 10 сол зиндагӣ мекунӣ. Аз Тоҷикистон ба як умед, мақсад қатъи ту падару модарша, мақсад аз баҳри падару модараш, тамоми занҳо аз баҳри падару модар мегузаранд барои шавҳаршон. Правилна? Барои шавҳар аз падару модар мегузаранд, аз тамоми чиз мегузаранд, бо шавҳаршон мебуроянд. Гиҷое боша, Америка боша, Лондон боша, Москва боша, Россия боша, гиҷое боша набоша, ба хотири шавҳараш мерава. Правилна? ҳамин хел аст. ва ҳамин чиза ҳозир мардуми мо ба мардҳое ки аз Тоҷикистон зан мебиёранд, ман ҳамаро дар назар надорам, баъзеша ҳамун нақле ки ҳамун история ки ҳамун хоҳар кард, субҳаналлоҳ, зор гирья дорад ки ёрдамам кунед. Майли охи хай зана талоқ дод ё охи фарзанда, мақсад вай кун, нигоҳу бин кун, фарзанда нигоҳ накарда соати 2 шаб занг мезана, хоҳар гирья мекунад, зора мекунад ки ёрдамам кунед, фарзандам беморай. Фарзанд ма таваллуд кардагим 6 моҳай, кӯдак 6 моҳай дар реаниматсиони хоб аст, надорад ягон тангае ки ҳамонро табобат кунад, лечение кунад.
ва ин бачораи хоҳар маҷбур мешавад мода муроҷиат кунад ва историяша таърихша гап мезанад. Яъне бечора аз Тоҷикистон барои зиндагии хуб, барои зиндагии ором, барои зиндагие ки мисол фарзандошон як таълиму тарбияи хуб гиранд, як илми хуб гиранд гуфта мебиёяд, қатъӣ шавҳараш 1 сол зиндагӣ мекунад, пас чорум фарзандшона таваллуд мекунанд, баъд ҷангу ҷанҷолам қатъӣ сар мешавад. ба маълум мешавад ки ахмақи бетамиз як зани руса ёфта будай, аз пушти ҳамун зани рус дигаи кӯдакҳоро қатъӣ зан нигоҳ намекардай. Як шав соати 2 шав мебиёяд, талоқш мекунад, аз квартира сурш мекунад. Соати 2 шав бо 4 фарзанд. Яъне представед кунед дар Русия шаб зане ки аз хона баромадагӣ нест, зане ки ягон ҷора намедонад, ягон гап чап нестай, аз хона сурш мекунаду ва баъд занаки бечора дар ба дар. ҳамунҷода як кампири урус мегираш, хай нигоҳу бинаш мекунад, дара духтара файрод мекунанд, сикори файрод мекунанд, ин занака мебаранд, қатъӣ кӯдакш дар реаниматсиони кӯдакша хоб мекунанд. Шавҳарша занг мезананд, биё вай кун. Шавҳараш мегӯяд ки ман аз баҳри онҳо гузаштагӣ ҳастам, ман нигоҳу бин намекунам. Яъне бинед ки чӣ хел аламовар аст ки субҳаналлоҳ, занам мебиёрӣ, дар Русия нигоҳ намекунӣ, занам мебиёрӣ, дар дари кунаш душата мезанӣ, сурш мекунӣ. Охе бадбахт, ҳаром. О амонатест ки Аллоҳ барои ту додааст. Ту хиёл мекунӣ зиндагӣ хубам мебинӣ? Ту хиёл мекунӣ ки баъди ин корот хуб мешавӣ? На. Валлоҳи қасам, Аллоҳ хору залилат мекунад. бале, ман намегӯям ки хоҳарҳо гунаҳгор нестанд. Хоҳарҳо ҳамааш залатҳоянд, неа. баъзе ҳастанд шахсое ки мақсад бародарое ҳастанд ки аз хоҳарҳо вай мекунанд, шикоят мекунанд. лекин субҳаналлоҳ, ин майли хай допустим зан виноватай, зан гунаҳгорай, допустим зан гуноҳи худша кардак, ба ҳамин гуноҳош мақсад талоқш доди, сурш кардӣ, майлаш, допустим гапи ту. лекин кӯдак, тифли 6 моҳа чӣ гуноҳ дорад ки аз пушти ту бар ин бадбахт ӯ дар реаниматсион мезанад, аз пушти ту бадбахт мисол касал мешавад, бемор мешавад. Фарзанд ку гуноҳ надорад, фарзанд причомай, фарзанда нигоҳу бин бояд кунӣ ку, субҳаналлоҳ. Як моҳ ҳаст ҳамин масъала қатъӣ хеле зиқ мешавам вақте ки бисёри бародарон мебинам, алҳамдулиллаҳ, оилаҳошонро мебиёранд дар Русия, хеле зиндагии хуб доранд, зиндагии беҳтарина доранд, хуб фаъолият мекунанд, хуб мақсад зиндагишонро пеш мебаранд, фарзанд доранд, фарзандошонро мақсад мемонанд дар мактабҳо, илми хуб гирифта истиянд, алҳамдулиллаҳ. лекин баъзеша мебинам субҳаналлоҳ, мебиёранд аз пушти як наташа, аз пушти як ҳаром намедонам, субҳаналлоҳ, як зани номусалмон аз пушти як зани рус, зани тоҷика талоқ метиҳад. Як доғ аст, як субҳаналлоҳ. Мардум чӣ кор карда истиянд? Мардум ба кадом роҳ рафта истиянд намедонам. бародарое ки занотонро аз Тоҷикистон ба Русия мебаред, аз Аллоҳ битарсен, аз Аллоҳ шарм кунед. Аллоҳи қасам, назди Аллоҳ ҷавоб метиҳем. ӯ амонатай. хай занта куср кардӣ, фарзандта нигоҳ кун, охи, субҳаналлоҳ. ин як вай аст, як ситуатсия аст ки хоҳар мега аз шарми ҳамун шавҳар ман гуфтам ки харашо, мо мақсад кӯмак мекунем, чӣ хеле ки медонем мо кӯмак мекунем, видеообрашение, қатъӣ видеообрашение мекунам, баъд видеообрашение дар чӣ мемонем, дар канал мемонем, правилна. ҳамун хел гуфтем мекунем ки хоҳар бечора розӣ нашид аз шарму аз чӣ ҳамун шавҳарша ки шавҳари беномусуш боз ягон зарараш нарасонад. бас гуфтааст ки ягон ҷода муроҷиат мекунӣ, ман хелет мекунам, хелет мекунам, гуфта тарсидааст. ба ҳамин хотир ин масъаларо гуфта амонат монад, чун ман ба ҳамин хотир на номша мегирам, на пурра историяша гап мезанам. ман ба чӣ хотир ин видеоро кардам? Ба хотире ки бисёри бародаро ҳастанд ки оиладор ҳастанд дар Русия, оила барпо кардагӣ ҳастанд, эҳтиёт кунанд ва субҳаналлоҳ фарзандошонро тарбия хуб кунанд, чун тарбияи фарзанд дар дасти падару модар аст, иншааллоҳ.
алло нигоҳбон тамоша, алло ҳифзтон куна, алло баракаттон буда иншаалло. ин хел инсонҳо даюс, бале ин хел инсонҳо даюс ҳастанд. ин хел аст ки субҳаналло, представед кунед, баъзе вақтҳое мешавад ки ман дар чанд давлатҳо гаштам. Мисол дар Русия будам, дар Қазоқистон будам, дар Ӯзбекистон будам, дар ина Олмонда ҳастам, Германияда. ҳар як шахсоеро дидагӣ ҳастам ки занҳошон, ман намегӯям ки зани тоҷик свитояй, ман намегӯям зани тоҷику тиллоияй, не. бале ҳаст зани тоҷик ки мисол рӯш сафед сини шавҳараш дод мезанад, сини шавҳараш мақсад гапгардонӣ мекунад, хеле ҳастай. лекин мисли инам чи хеле ки ман дар ҳамин ҷа гаштистам, ина ман дар гапам ҷавоб мегӯям. Валлоҳи қасам, ягон зан мисли зани тоҷик бовафо, ботақво, мақсад тарс аз Аллоҳ, ки семьяша содержат, семьяша мақсад нигоҳ кардан, ба хотири шавҳараш мақсад даюс нашидан, ё ки ба хотири шавҳараш чӣ нашидан, гапи шавҳарша мегира. Дар инҷа бисёр аз шахсое ки субҳаналлоҳ, бисёр миллатҳое ҳастанд ки гапи шавҳарша писанд намекунанд. Хеле шавҳарҳо, хеле занҳо зиёд ҳастанд, лекин мисли зани тоҷик нест. Валлоҳи қасам, ман ҳайрон мешавам ки баъзе инсонҳо ба хотири як наташаи дигар ин занша сар метавад. Охи майли қа зуруд мераса, ҳамун наташаша буги ҳам иша обеспечивад ки охи зуруд ки намераса, барои сари қавлта гирифтӣ овардиш, барои сари қавлта гирифтӣ Россия овардӣ дар Москва, ҳам беобрӯш кардӣ, ҳам таги раҳаш кардӣ. Представед кунӣ, зан заиф аст. Зана дар мо як одат айда, мешини аз хона берун намебаро, аз хона берун биромадӣ қаврд кандагиай. ӯ зани бечораро ягон чиз ёд натия, ӯ зани бечора ягон вай накуна, фақат бечора дар дарини хона бегаи омадӣ, ай кор, амада чӣ кардӣ, авқот тайёр набуда шуд, мурданӣ мезаниш. Правилна, ҳамин дар чии мо ҳастай, дар одати мо пасайни ҳастай. ту тайёр накардӣ, қаврд кандагиай. Ӯ бечора 4 кӯдак қатӣ, чӣ кор куна, чӣ хел рафтор куна, намедона. Ва баъд бечора фақат дар хизмати шавҳар ки ҳастай, ягон раҳу рӯра, ягон кору бора, ягон ису усра аз худ намекуна. Фақат дар ҷустуҷӯи ризогии шавҳаршай, дар ҷустуҷӯи ризогии шавҳарш ки ҳастай, ҳамун меиста. Ва баъд вақте ки шавҳар по какой-то причине сараш метия, бечора раҳгум мезана. На самом деле бисёри хоҳарои мо, бисёри занҳои тоҷик дар Русия ина ҳамхелиянд. На самом деле ҳастанд. Чун ман дар ин 5 соле ки фаъолият кардагӣ ҳастам, дар ин 5 соле ки муроҷиат мекунанд, валлоҳи қасам, хеле зиёд хоҳарое ҳастанд ки дар ҳамин ҳолат ҳастанд, дар ҳамин ҳолат гирифтор ҳастанд. ман ба ҳамин хотир аз бисёри бародарои тоҷики худмон хоҳиш мекунам ки ба эҳсосот дода нашен. Мисол хай як ҷанҷолай, мисол ҳар шаб дар осмон ситора нестай, мисол баъзан вақт гапҳоу чапҳои зиёд мешавад. Дар мора мешавад недоразумени бисёре байни зану шавҳар, ине ки маънои ӯро надорад дар пешониаш 3 талоқа бизанам, роиш кунам бирава, ё ки дар дари кунаш 2 шата бизанам, сираш кунам. Хеле туғрӣ намегира, дар номуси мо намезеба ҳеҷ чиз. алло баракаттон тия, алло нигоҳбон тамоша, хоҳарои азиз, алло баракаттон тия, шавҳаротона эҳтиром кунед. бародаро, алло баракаттон тия, занҳотона эҳтиром кунед. Чун вақте ки мард занна эҳтиром мекуна, бале бисёри ба моменте мешава ки баъзе хоҳарорам вақте ки шавҳар эҳтиромаш мекуна, ӯ хоҳар аз худ мерава. Хел ҳаст, хел моментҳо ҳаст, лекин боз моментҳое ҳастае ки бояд яъне тактикатӣ амал кунда. Чӣ хел аст, як по-любому любой шавҳар сиёсати худша дорад дар хонавода, дар оила. Ва ҳамун оила, ҳамун зан, мисол вақте ки хона ки диромад, ҳамун зан сиёсати шавҳарша, характери шавҳарша изучат кардагиай. Ва ҳамун хоҳар ба ҳамун характери шавҳараш рафтору кирдор мекуна, ки медона ки ҳамун характераш маъқул нест, ҳамун характераш чӣ коре кунам, ҳамун характераш мувофиқ намебиёя, дарав чиша ҳалиш мекуна, инструментҳоша ҳалиш мекуна, мисол ҳамун хоҳар. Правилна?
ин масъаларам ҳамин хеле зиндагӣ. Алло баракатон тия. Алло нигаҳбон томоша. эҳтиёт кунед, эҳтиром кунед. Беҳтарин амал, беҳтарин кор ин эҳтиром аст. Чун рафтори кирдоре ки паёнбари мо, рафтори кирдоре ки гузаштагони мо, рафтори кирдоре ки олимои мо мекарданд, мо бояд ҳамон хел кунем, не? Чӣ хеле ки уламо карданд, чӣ хеле ки мақсад олимо гуфтанд, чӣ хеле ки паёнбар мо барои мо тавсия дод, мо бояд ҳамон хел рафтори кирдор кунем, на ин ки шаб шаб кунем. Просто жал карда хоҳарон муроҷиат мекунанд, субҳаналлоҳ, соат 2 шаб, 2 шаб телефона мевардорӣ, ки 2 шаб инстаграмда медурой, хоҳар гирья дора, голосрӯӣ кардаеса, гирья дора ки илтимос мара ёрдам кунӣ. Хоҳар чӣ кор кардай? Шавҳар дорӣ? Ҳо, шавҳар дар киҷояй? Мара сир кардай, ма дар таи домам, шавҳарам дармам ҳуй намекуна. Ма на документ дорум, ягон чиз надорум, ҳоз политсия милисо меоянд, мебаранам. Кӯдаки майда қатиям. Охи хеле ситуатсияда мебинӣ, субҳаналлоҳ, мегӯӣ ки ҳамун шавҳарша, намедонам, охи ман ҳайрон мешавам. Охи бародарои азиз, вақте ки ту талоқ мекунӣ, зана талоқ карданӣ ҳастӣ, по какой-то причине ту талоқш мекунӣ, ин маънои ӯро надорад тамом ай ту халос шид, ту ай ӯ халос шиди, вай ай ту халос шид. Не, уҷа дар мақсад фарзандотон ҳастанд, ту бояд фарзандта нигоҳ кунӣ, фарзандта масъалаша бинӣ. Ё ин ки билетша бигирӣ, бариш Тоҷикистон дар дасти падару модараш биспорӣ. Ин масъалаҳоро шумо ҷиддӣ бошед. Нахо дар як шаҳри бегона бариш, маъқул нашид зиндагӣ, тамом дар дари куниш душата бизанӣ, ай дар берунаш кунӣ, талоқа дар пешониш бичаспонӣ. Ин хел намешава ку. Беҳад зиёд мушкил аст. Субҳаналлоҳ, хоҳар муроҷиат мекуна, зиқ мешавад. Хоҳар муроҷиат мекуна ки фалони фалон кор кард. Ака илтимос ёрдам ки Тоҷикистон бирам, ки даҷа наметавонам, ай зулми шавҳарма. Ин хеле моментҳо зиёд мешаванд, ҳайрон мемонӣ. Баъд вақте ки хоҳар ё апае ки дар Русия, вақте ки аз дӯсти шавҳар, бинед оли момента бинед, шавҳар талоқш мекуна, бинед, шавҳар талоқш мекуна, ӯ мисол дигар нигоҳуш намекуна, ӯ бечора дарбадар, ӯ бечора намедонад киҷо бикуна, чӣ кор куна, надора сум, 3 фарзанда кашталаш. Представед кунед, ҳози мардака, на самом деле мардака ҳози зурш мебиёяд фарзандша нигоҳ кардан, обеспечиват кардан, таъмин кардан. 3 фарзанд, як фарзанда баъзе бародара зурш мебиёяд, памперс харидан, либос харидан, ҳамин чизора зурш мебиёяд. Бо тимболи хоҳара. Представед кунед, хоҳар 3 фарзанд қатӣ, 4 фарзанд қатӣ, айдар берунаш мекуна, ис 4 тарафа нигоҳ мекуна, ягон кӯмак надора. Дар Тоҷикистон падару модараш мурдагиай, ё ки бечора ай дедомай, ё ки бечора мисол надора ягон хеш таборе ки занг бизана, чӣ куна, ё ки бечора занг мезана, мега ки мара ҳамихе шавҳарам кард, ва азу чӣ меганаш, худат рафти Россия, худат медониву дави аспад. Яъне ин хеле моментҳо ҳастанд. Бечораи хоҳар чӣ кор мекуна? Маҷбур мешавад баъзеш, ман ҳамаашо дар назар надорам, баъзеш маҷбур мешаванд сабукпо шаванд, баъзеш маҷбур мешаванд баъд чӣ кор кунанд, сабукпо шаванд. Яъне на самом деле ҳаста ҳамин хеле ҳаёт, ҳамин хеле чира ман дидам, ки шавҳараш талоқш кард, дар берун, дар хунукӣ 3 рӯз 4 рӯз монд, дигар тоқат накард. Як доғистония, як армиянай, як чай дигай рафт чӣ кор кард? Предложенияш дод, бечора дигар наёфт вариант. Ситуатсияро дид, наёфт ягон ситуатсия, ягон кас ёрдамаш накард, набуд ягон бародари тоҷик ки дар қабаташ беста, баъд чӣ шид? Танфурӯш шид ё ягон кор шид. Ман ҳамаро дар назар додам, баъзеш ҳастам хеле на самом деле ҳамин воқеа дар сараш омад. Яъне валлоҳи қасам, ман худам шоҳид ҳастам, ки як хоҳари тоҷик дар раҳ мондак, занак муроҷиат кард, гуфт ки берунда мондагиам, надорум шароит, 3 фарзандам дар кашталмай. Аллоҳ шоҳидай, ҳоҷиай бо ҳоҷӣ пешниҳодаш кардагия, бё қатима шава рӯз кун, ба ман чората мебинам. Представед кунед, ӯ қатӣ шава рӯз мекуна,
баъд ин мекунад корша. Субҳаналлоҳ. баъд биёвену хоҳарои мо чӣ накунанд, апоҳои мо ки мисол аз Тоҷикистон ҳастанд, Русия мераванд. Яъне дар ҳамин ҷа мо худмон свитоӣ набояд гирем, морам гунаҳгорем. Валлоҳи қасам хоҳар муроҷиат кард, кӯмак кардан дар вазифаи мо аст. Кӯмак кардан вазифаи мо аст, ки мо бояд кӯмак кунем. Ба тамоми ситуатсия, ба тамоми чиш. Вақте ки ин мода муроҷиат мекунанд, алҳамдулиллаҳ бисёр бародарое ҳастанд, ки дар ин ҷа ҳастанд, алҳамдулиллаҳ кӯмак мекунанд, дастгирӣ мекунанд, правилна. Ва ҳамира мо бояд ҷиддӣ бошем. Ҳамида мо бояд коре кунем, ки дастгири ҳамдигар бошем. Иншааллоҳ. Баракаллоҳу фикум. Бародарон ва хоҳарони гиромӣ, алло баракаттон тия. Ҳамин масъала буд, ки камтар суҳбат гуфтум кунум қатитон. Читон кунем, хотиррасон кунем, ки хоҳарои тоҷика сари раҳ накунед. Хоҳарои тоҷика беобрӯ накунед дар Русия. Хоҳарои тоҷик мақсад баъзеш бисёриёш мисол шавҳарам надоранд, аз Тоҷикистон мераванд Русия кору фаъолият кардан. Мо бояд дапускат накунем ҳавоё бераҳа шаванд. Мо бояд дапускат накунем, ки ҳавоё гумроҳ шаванд. Мо бояд кӯшиш кунем, ки ҳавоё ҷои кори хуб, ҳавоё як коре кунем, ки дар дасти пеши армия нарава, пеши Доғистон нарава, пеши Чеченӣ нарава, яъне пеши тоҷики худмон биёяд ва барои тоҷик будани мо фахр кунад. Мисоли гап да, ма иҷода натсистӣ надорум, лекин вазъият ҳамин хелае, ки баъзе моменте мешавад, ки доғистонӣ ё чеченӣ тикад мекунад, ки фалон хоҳари фалон тоҷиктона чӣ ба кӯмак накардем, мо кӯмакш кардем. Ин хеле моментҳо ҳаст да. Ва ҳамин хотир сарат хам мешавад, мегӯяд, ки субҳаналлоҳ, ягон шермарди тоҷик набуромад, ки ҳамон хоҳарро ёрдам кунад, ки пеши доғистонӣ, пеши чеченӣ рафтаг ё пеши армян рафтаг. Ба ҳамин хотир сарҷамъ бошем, иншааллоҳ. Дастгирӣ кунем, бисёр хуб мешавад. Мегзарем дар масъалаи хоҳаро. Хоҳарои азиз, алло баракаттон тия. баъзе бародаронам муроҷиат мекунанд, шикоят мекунанд аз хоҳаро, ногапгирӣ мекунанд, гап намегиранд. алло ҳидоятон кунад хоҳаро. мақсад шавҳар беҳтарин неъмат аст, ки алло барои шумо насиб гардондагӣ аст. Шавҳари солеҳ бошад, агар шумо мақсад ҷаннат аз худ мекунед, чун шавҳари солеҳ барои шумо як чизе ҳаст, ки ҳам дар ин дунё, ҳам дар охират роҳат мекунед, иншааллоҳ. ва шавҳарое ки эмон надоранд, шавҳарое ки субҳаналлоҳ шаву рӯз дар ҷустуҷӯи зинокорӣ ҳастанд, дар ҷустуҷӯи корҳои ҳаром ҳастанд, пас ӯ хоҳари бечора фақат зулм мешунавад, зулм мефаҳмад, зулм қабул мекунад, тамом дигар бехаз аз ягон чиз дигар намекунад. баракаллоҳу фикум бародарон ва хоҳарони азиз, алло баракаттон тия. видеоро паҳн кунед, бисёри бад гап задем, иншааллоҳ. алло нигаҳбон тамоша, дар ҳаққи мо дуо кунед. иншааллоҳ мо фаъолията боз сар мекунем. камтарак фарзандо калонтар шидагиянд. хеле мушкил аст. падару модаре ки дар ҷустуҷӯи хубии фарзанд боша, агар мисол хеле аст, баъзе падару модарое ҳаст аҳамият наметиҳанд. аз ҳамон дил ҳаст хеле баъзе падарое ҳаст аҳамият метиҳанд, баъзе модару падарое ҳаст дар тарбияи фарзанд бисёр ҷиддӣ аҳамият метиҳанд. ман шахсан худам ҳамин хел ҳастам. олиам алҳамдулиллаҳ ҳамин хел аст. яъне дар тарбияи фарзанд ҷиддӣ бошем, иншааллоҳ, ки ояндаш хуб мешавад. Ояндаш яъне дастгири падару модар мешаванд. яъне фарзанди хубай боғи падарай, иншааллоҳ. фарзанде ки хуб тарбия накардӣ, баъд доғ мешавад. баракаллоҳу фикум. дар ҳаққи банда дуогӯ бошед. салому алайкум ва раҳматуллоҳ.